бародаро салом алейкум. Як дарси муҳим гуфтам ба шумо ҳатман бифаҳмонам барои бехатарии худтон. Нигоҳ кунед, ҳамин батёркаҳо мисол ба қувватан ки фурӯш 20 сомон меиста, инаиш мисол калтош ҳастай 10 сомон, мисол ай 7 сом то мисол болотара ина меози 15 сомонай барои ба хотири дорозай бо ҳам қиматтарак меояд. Ну мақсад важни бигем гапаш нигоҳ кунед, вақте ки свед аст мо ҳамиёра истифода мебарем ки ино ду тарафаан. Вақте ки сведа истифода мебарем нигоҳ кунед, ҳаминҷаш оҳан дорад. И мисол астае ки барои бақувватиш ягон чи мисол мемонед айҷаш молотоқати мезанед. Ана бародаро барои ҳавай чӣ кунед? Шумо кӯшиш кунед ки вақте сведа месанҷа аймиҷаш нақапе ва и хеле хубаш истифода набаре. Агар ки истифода ки бурден ҳамиҷаш эҳтиёт кунед. Ана инаҳа нигоҳ кунед. Инаи безопасне резин дора. Ягон хеле бигем хатарнок нестай ҳамин оҳан ҳамиҷаш набоша ки барои хела важнеда инаиша мисол кабучопа инаиҷаш хеле эҳтиёт боше бародаро. Эҳтиёт боше ҳам хеле ин чизора истифода бурдан дар кор нест. Ҳатман я бифаҳмонам то раҳмат.